салому алайкум дӯстони азиз. ба дасти мо хабарҳое расидааст, ки ин лаҳза мехоҳем пешкашатон гардонем, ки гӯё дар бораи овозхони ҷавони тоҷик Меҳрнигори Рустам гӯё ҳамсабақонашро бар қасд фиреб кардааст. овозхони ҷавони тоҷик Меҳрнигори Рустам ниҳоят дар барномаи ногуфтаҳои шоир ва рӯзноманигор Орзу Исоев иқрор шуд, ки оҳангҳояшро тариқи найранг ба ҳамсабақонаш мефурӯхт. ӯ 17-18 сол дошт, ки аввалин оҳангҳои худро эҷод кард, вале таваҷҷӯҳи атрофиёнро ҷалб карда наметавонист. Аниқтараш мардум бовар намекарданд, ки Меҳрнигор то ин дараҷа истеъдоди баланди оҳангсозӣ дорад. ҳар касе оҳангҳои ӯро мешунид, боварияш намеомад, ки ин оҳанг моли Меҳрнигор аст. баъдан Меҳрнигор ҳамроҳи Орзу Исоев найрангеро ба кор бурда, оҳангҳои эҷодкардаи ӯро аз номи каси дигар ба овозхонҳои тоҷик мефурӯхтанд. мо оҳангҳоро эҷод кардем ва ба ҳама гуфтем, ки онҳо моли як зани тахминан 60-65 сола, ки дур аз Тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербург зиндагӣ мекунад ва исмаш Афсона Сароби аст. номи Афсонаро модари Меҳрнигор ва Саробиро худи ман интихоб карда будем, ки касе инро намедонист, мегӯяд Орзу Исоев. дар барномаи худ Меҳрнигор низ суханҳои Орзуро тасдиқ карда илова менамояд, ки ин идеяи Орзу Исоев буд. онҳо иқрор шуданд, ки ба Раҳим Эл 2 оҳанг, ба Зафар Абдуалимов 1 оҳанг ва ба Валиҷон Азизов низ 2 оҳанг фурӯхтаанд. аслан мегӯянд, ки дар зарурат дурӯғ низ раво бувад ва дурӯғе, ки мо гуфтем, наҷоту эҳтироми ҳунар буд, мегӯяд Орзу Исоев ва аз онҳое, ки ҳамроҳи Меҳрнигор оҳанг фурӯхта буданд, узрхоҳӣ мекунад. шунавандагони азиз, агар хоҳед, ки чунин хабарҳоро ҳамарӯза шунавед, пас ба шабакаи Қадамшо Исоев обуна шавед ва зангулачаро пахш намоед.